дар шаҳри турсунзода кормандони соҳаи тандурустӣ иди касбии хешро бо тантана таҷлил намуданд. роҳбарати беморхонаи марказӣ ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ба муносибати иди касбиашон табрик гуфта таъкид доштанд ки хизматҳои арзанда ва заҳмати шабонарӯзии ворисони сино дар ҳифзи саломатии аҳолӣ беандоза аст, зеро беҳтарин неъмат саломатӣ мебошад ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо ки масъулияти бузург аст ба дӯши кормандони соҳа вогузор гаштааст. дар айни ҳол дар соҳаи тандурустии шаҳри турсунзода наздики 2700 нафар кормандони соҳибихтисос фаъолият доранд ки миёни онҳо 7 нафар номзади илмҳои тиб ва 1 нафар доктори илми тиб мебошанд. ба хотири қадрдонӣ аз хизматҳои шоёнашон ба кормандони пешқадам, табибони ҷавон ва собиққадорони соҳаи тандурустӣ аз ҷониби маъмурияти беморхонаи марказӣ ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. чорабинии тантанавӣ бахшида ба иди касбии кормандони соҳаи тандурустӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо иштироки роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва кормандони соҳа баргузор гардид. зимни суханрониҳо раиси ноҳияи шаҳри нав ва роҳбарияти беморхонаи марказии ноҳия дар симои аҳли нишаст кулли табибони ноҳияро табрик гуфта саҳми онҳоро дар таъмини солимии ҷомеа назаррас арзёбӣ намуданд. қайд гардид ки амалисозии барномаҳои давлатӣ, қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ва қарорҳои мақомоти иҷроии маҳаллӣ оид ба таҷдиди сохтори беморхонаҳо аз ҷумла тартиби нави идоракунӣ, маблағгузорӣ, мувофиқгардонӣ ба талаботҳои наву муосир ва воридоти таҷҳизотҳои замонавӣ ба пешравии соҳа дар ноҳия мусоидат намудааст. хушбахтона бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз мо бо ифтихори баланд ҷашни зодрӯзи мутафаккир, олими барҷаста, файласуф ва табиби ҳозиқ 1038-солагии Абуалӣ ибн Синоро мо ҷашн гирифта истодаем. хушбахтона имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи таъминот ва пешбурди рушди соҳаи тандурустӣ рӯз аз рӯз афзун гашта истодааст. қайд кардан ба маврид аст ки имрӯз муассисаҳои табобатии ноҳияи шаҳри нав бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ таъмин гардиданд ва мо ҳамчун кормандони соҳаи тандурустӣ кӯшиш ба хард медиҳем ки то ин ки дар самти сиҳатии ҷомеа саҳми беназири худро гузорем. қадрдонии кормандони соҳа аз ҷумла ҷавонони фаъол, пешқадамон ва собиқадорон қисми ниҳоии чорабинии идона буд ки аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав бо супоридани ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сурат гирифт.